ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имрӯз навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карда ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имои крамуда роӣ кунем. дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навораси хонаи фурӯшӣ аз территорияи Рӯдакӣ, аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Исо, шаҳри Бухта, Ҳамадонӣ, территорияи Кӯлоб ва территорияи Ёвол ва дигар тарафҳо ҳастанд. ҳам замин, ҳам хона, ҳам квартира аз шаҳри Бухта, Душанбе, Ваҳдат, Исо, Рӯдакӣ ва территорияи Ёвол ва дигар тарафҳои Ҳамадонӣ, Кӯлоб ҳам ҳастанд. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари насте ки аз киҷо ба шумо чӣ хеле хона ва замин лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаро ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 111 сомонӣ. мо бошад навори имрӯза расад мекунем, то охираш тамошо кунем. маромад рафтем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. барои азиз дават кардан котелники бели дача меган иҷара котелники ина кора бинед. ها اتهاوت اینا خورا بینه برادر اینا همه بورا جمع میکنن اینا هم برادر ورا همه ایتفای کور مون اینا با گراج توچکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بورو رو بینه برادر. این یگام جای بهش نیست. اینا تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر. ورا کار کردن. سربلند باشه، لبای بچه‌ها، لبای. اینا سلام علیکم. اینا برادرای تاجیکی من. السلام علیکم. باشه زندگی کار خوب باشه. زندگی کار خوب زنده باشه. سربلند باشه. ما با شما میفخریم. جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن. سربلند باشه. زنده باشه. یک مشیدن در. تمام. زنده باشه. اینا برادرها را خموشانه میمونم. تنها شما زنگ زدم. سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز. ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیزا بور میکنن، روی میکنن با وطن. اینا سربلند خانواده باشه. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, поёни Корвон, пеши заправкаи Фирӯз, пеши Мошинбозор ва деҳаи Заркамар, Чоргултепа дӯстон азиз, пеши Корвонда наздика ҷои беҳтарин, Мошинбозорда наздик. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки бо ремонтҳои замонавӣ, об, свет, постель, 2 намуд об дорад. Якта калидори дароз, 2 намуд об, даврӯза дорад дӯстон азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва якчанд намуд дарахтонам дорад. рӯи ҳаволи пол ниход стяжка, отдельна калидор, ошхона, баня, кухни ва термис ва ремонтҳои беҳтарин. боз адресша мегӯем ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, Чоргултепа, деҳаи Заркамар, пеши Мошинбозор ва поёни Корвон дӯстон азиз, пеши заправкаи Фирӯз. дар ин хеле маълумото ҷои мегӯяд беҳтарин ва инчунин ҳуҷҷатҳои хонаам 100%. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 290 000 сомонӣ бо савдо ва хубаш, муомилаи хубаш дар назди хона. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ, ахираш 55 WhatsApp дорад. дуюмаш рақамҳои Мегафон промой кор мекунад. ҳар ду рақамҳошон кор мекунад. бо мегӯяд 290 000 сомонӣ бо муомила ва савдои хубам дорад. маромад дигар маълумотҳои бештар ва аниқша аз рақамҳои поёмда дӯстон азиз занг зада гирем. агар шумо давамхали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад роӣ кунем, мо реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочное бо маҳсулоти калон ва чандар хона. хона қарор дорад инашам дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, ҷамоати Лохур, деҳаи ҳаёти Навда. бен ниҳоят мегӯяд ҷои хубе ҳамачи дар наздикиш ҳастае. маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 8 дар хона кардагӣ ҳастае. 8 сотиқ замин, 8 дар хона, боб, свет, таъмир аст, 3 та кухни, 2 та ҳамом, 2 та ҳоҷатхона, 1 та гараж, 1 та каҳдон, натага навесам дорад ва дӯстон азиз инчунин ҳуҷҷатчам 100%. боз такрор мекунем. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, наздик ба Душанбе, ҷамоати Лохур, деҳаи ҳаёти Нав дӯстон азиз, 8 сотиқ замин, 8 дар хона бо проектҳои нав кардем. обсвет, 3 та кухни, 2 та ҳамом, 2 та дигар ҳуҷҷатхона, 1 та гараж, 1 та каҳдонхона ва тага навес дӯстон азиз.
инчунин ҳуҷҷатам 100%, ду намуд об дорад. рӯи ҳавали полни худ стяжка ва якчанд намуд дарахтонам дорад. хонаҳо бениҳоят бисёраки 8 хона дорад. дастфирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 490 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. буҷоҷои хеле оғалам барои гӯспанд ва говам дорад. 8 дар хона ғайраи бо ошхона, бания, кухни, бо оғул, гараж, каҳдонхона навез ҳастае. термис, кондисионер, отдельно душавои замонави ҳамаш қоидавие. нархи хона 490 000 сомонӣ аст, бо муомилаи хубам дорад. якумаш рақамҳои мегафон, Turkcell дасти, Chill дасти промой, дуюмаш рақамҳои WhatsApp промой кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp дорад, дар рақамҳои 55 WhatsApp дорад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд дӯстони азиз, қаророш ҳаст тамом, яъне ки ҳуҷҷатҳои хона фақат тоқа қарор дорад, тамом дигараша бо хатон маслиҳат мекунед. хонаҳо бениҳоят ремонтҳои хуб барои оилаҳои калон хеле муносиб астае. хоб нашуд субуш мега арзон ва муомилаи хубам дорад. 490 000 сомонӣ бо савдо доштаи марамат. бештари маълумотои пурра ва аниқша аз ҳамин рақамҳои поёда гирен, срочно бо савдо мешавад. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, чораҳаи Файзобод, дар ҷои беҳтарин, рӯпарош мактаб, садик, площадка ҳамачӣ дорад. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад. доми 6 ошона астае, 68 квадрати метри қариб ки проектҳои сехонага, чорхонага астон азе ки дуруш бениҳоят кушудае. тирезаҳо, дар тирезаҳо часпондагӣ монтаж кардагӣ, хона ҳамаш под абой тайёр аст, фақат абойша мезанед, тамом ки хона под абой уже тайёр астае. дар поёни домда, поёни ҳамин мақсади ҳамин квартирада мағоза, аптека, ҳам хел чизо ҳастае. уже домда одамо зиндагӣ доранд, метавонед ки шумо абойта назанед, дар он зиндагӣ кунед. духонага дар сеюм ошона, доми 6 ошона, 68 квадрати метрае. ҳуҷҷатҳои квартира 100% мега соҳибшон под абой тайёрае. дастсирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки бо савдо муомила камтар дорад. 270 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои Билайн ахираш 03 Turkcell, дуюмаш рақамҳои Мегафон ахираш 8063 дастӣ, сеюмаш рақамҳои Россия ки кор мекунад ва WhatsApp дорад. рӯпарои дом мегад мактаб, садик, детский площадка, обшум, ҳама чиз, банк, ҳама чиз ҷои беҳтарин аст. бо поёни ҳамин домда мағоза ва дигар чизо мешавад. уже домда одамо зиндагӣ дорад, шумо ҳам дар омада зиндагӣ кунед, фақат камтар мақсади абой ҳам хеле корош мондагиа. марамат дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои поёмда. дӯстони азиз, шумо намагад чунин квартираи фурӯшӣ, хонаи заминӣ, замини холӣ ё ки ягон мошин, ягон техника, аппарат бошад барои реклама кардан, барои фурӯхтан, марамат дар рақамҳои боло буда 20 дарои кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае. дӯстони нашам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи, лаби дарёи Кофарниҳон. дӯстони аз ҷои хуба мегад бо ҳавои тоза, хонаи нотамом. хона уже қариб ки 80% омодае. 12 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва сфеда. дӯстони азиз, даврӯза мегӯяд часпондагӣ ҳастае, дута ҳаммом дӯстони азиз дорад. хоб хай хона мақсад ки сохтмонш нопурра, метавонед ки хонаро дуошонам кунед ё ки дига хел проектам кунед. уже хонаҳо бардоштага бо маҳсулоти сифати алокатӣ ва проектҳои навкатӣ. хона мега дастсирош нафурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки бо савдо мешавад ё ки ба ягон мошинам алиш мешавад. 12 сотиқ замин, 4 дар хона проектҳои навкатӣ, хонаҳо бардоштагӣ даш маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, баниям дорад. вариантҳои алиш ба мошин марамат пешниҳод кунед ва сумаки нархи 180 бо савдо дорад. якумаш рақамҳои Билайн Turkcell ахираш 96 дастӣ, дуюмаш рақамҳои Мегафон дастӣ ай соҳибшон ахираш 20 кор мекунад ва WhatsApp ҳам дорад. бештар маълумото аз рақамҳои поёна марамат. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, яъне ки тарафи Московский Ҳамадонӣ, қишлоқи Варашил. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни дорад. дӯстони азиз, хона мегӯяд мақсад ки 2 этажа мегӯяд соҳибош бо ҳамаи чизи чораш мега ҳастае, медори зиндагӣ мекунам. хел соҳибош маълумоташа наистае. ноҳияи Ҳамадонӣ, қишлоқи Варашил. хона дастсирош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бо савдо муомилааш бо дар назди хона. хоб промои рақамҳои Мегафон шуни соҳибшона ай поёмода ахираш 25 кадоми шумо ки аз Ҳамадонӣ хона ки мехарен, маълумот пурра маълумотои аниқ ва пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем. дӯстони азиз,
аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира чизе ки дар кор бошад дар комментариямон нависем. Агар ки мо ёфтем дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Шумо ҳам лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро дар WhatsApp, Imo, Telegram, TikTok, Instagram мақсад ки чӣ сайте боша ҳамин сайликаи навори моро падилсаш кунед. Агар ягон реклама дошта бошед маърамат сурат маълумота дар рақамҳои боло буда ахираш 20 Imo WhatsApp дорад маърамат доред ки мо реклама мекунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбеи пойтахт тарафи Вайни Гарадок Тоҷирон яъне Фароз. Духонага квартира аст дӯстон дар 4 ошона қарор дорад ки доми 13 ошона аст ки 55 квадрати метр. Духонага дар 4 ошона хоб доми 13 ошона 55 квадрати метр бо обсвей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ремонтҳои беҳтарин сон азиз. дастрош намегад квартира фурӯхта мешавад бо нархи 365 рӯзумонӣ ки бо муомилаи хуби хуб дорад. 365 рӯзумонӣ савдо ва муомилааш дар назди квартира. рақамҳои соҳибшон аст мегафон кадоми шумо ки мехарем бештар маълумота аз худашон гиред дӯстон азиз. шумо да аз кадом шаҳр аз кадом ноҳия мақсад ки замин, квартира, хона ки лозим бошад дар комментарияи мо пурра карда нависед. агар ки мо ёфтем дар видеои оянда ба шумо пешкаш наёфтем аз фурӯшандаҳо кӯшиш карда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо лайка фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. вақтон азиз хоҳиш мекунем ки навори моро дар дигар сайтҳо ҳамин силкаша падилсаш кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ҷангала гуфтагӣ аст. соҳибашон медонам тарафи мақсад ки варзо дохил мешад дигиҷо обшим Душанбе ҷангал ҳам хеле маълумот наистиям. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳои мақсад ки коробка аст. хонаи ду ошона мега тагш такхона дорад дӯстон. ҳамин хеле гуфта ҳисоб такхона гӯё ду ошона ҳисоб мехӯрад. такхона ва 3 дар дигар хона ва 6 сотиқ дигар замин. хона бо ғишти бо смен блокати болош пӯшондагӣ фақат шкатур монтаж баъзе корош мондагӣ. нархаш мега 120 000 сомонӣ аст мега соҳибаш бо муомила дорад ва рақамошон аст мегафон. кадоми шумо ки мақсад маъқул ки боша метавонед занг занед маълумоти пурра ва аниша аз рақами поёмда гиред. маърамат. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино бо маълумоти пурраша мегирен. духонага квартира аст ки дар 5 ошона қарор дорад 40 квадрати метр бо обсвей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ҳама чӣ дорад. обшим хона мегӯяд квартира бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. ремонтҳои беҳтарин, телевизор мақсад термису пермис ҳама чизи барои шароитҳои зиндагӣ дорад. дӯстон азиз бо ҳамин маълумотҳои пурраша хитон мегирем. нархи квартира мега 350 000 сомонӣ аст мега соҳибаш бо муомила дорад. хоб шаҳри Душанбе ноҳияи Сино дар киҷоша имина нагуфтем бо агар ки маъқултон боша бо занг зада маълумотҳои бештараша гирем. ремонтҳои беҳтарин ҳамаи чизи чораша кардем мефурӯшем мегӯяд бо ин рақамошон аст мегафон. як бор занг занед аз соҳибашон пурсед. дӯстон азиз шумо агар чунин квартираи фурӯшӣ, хонаи заминӣ, замини холӣ, ягон мошин, ягон техника, аппарат, ягон маҳсулот, ягон рӯзғор да чизе ки барои фурӯхтан боша хоҳем ки мо реклама кунем, маърамат сурат маълумота дар WhatsApp Imo нами боло буда ахираш 20 роӣ кунем мо реклама фурӯшта мегузорем. ба хотири меҳнатҳои мо як лайкиро фаромӯш накунед, гузорем ва навори моро имконат бошад дар WhatsApp Imo дигар сайтҳо падилсаш кунед. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки нархи арзон кади қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. хоб ҷамоати Чашмасор Бешблоқ ҳамин хел маълумоташа соҳибаш навистиям. ноҳияи Ёвон Чашмасор Бешблоқ 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хонаи времика кардагӣ аст ки якта калидор дорад. ду дар хонаи времика пӯшондагӣ ва як камаз дигар санг шебен ва яктага калидор дорад. нархаш мега бо масъулият 75 000 сомонӣ дӯстон азиз бо хай муомила мекунем. боз агар бочкам дошта намедонам мақсад ки иша метавонам бо махтум маълумота мегирем. нашод обсвеча бо чанд арзон мешавад бо маълумоти бештар тариқи телефон. нархаш 75 та рақамошон аст тисел WhatsApp дигар маълумоти пурра ва аниқ аз рақамҳои поёмда. ва навори моро то охираш тамошо кунед чӣ реклама дорем маърамат рӯй кунем. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатии мо аст дӯстон. срочна қарор дорад дар шаҳри Бохта шаҳри Қурғонтепа рӯпарӯи телестудия ки маркази шаҳри назди Сомонӣ ва рӯпарӯи телестудия мега соҳибаш. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 40 квадрати метр бо обсвей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ремонтҳои беҳтарин дӯстон азиз.
назди телестудия мегасои буш хай бу маълумотша мегиред. нархи ҳамин квартира 300,000 сомонӣ ҳастай бо савдо дорад. рақамҳо мегафони соҳибшон ҳастай. кадоми шумо ки мехарем бештар маълумотои пурра аниқша аз ҳамин рақамҳо гирем. хай ремонтош беҳтарин буда дӯстон азиз. квартира срочная. нархи 300,000 сомонӣ бо савдо доштаем. марҳамат, дигар маълумотша гирен. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.